ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. имрӯз ташкилоти UFC муҳорибаи Пётр Ян ва кори Сэндхагенро расман эълон карданд. акнун рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 Пётр Ян ва кори Сэндхаген барои камарбанди муваққатӣ вазни 61 кг меҷанганд ва ғолиби ин муҳориба бо чемпион Алҷамин Стерлинг барои камарбанди асосӣ муҳориба хоҳад гузаронд. дӯстон, рости гап ман фикр мекунам ки Пётр Ян риски калон карда истодааст, чунки агар ӯ дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас ӯ имконияти барои камарбанд ҷангиданро аз даст медиҳад. а барои Сэндхаген боша баръакс, ин шанси хеле хуб аст. ба фикри худи шумо дӯстон, ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро дар комментария нависед. аллакай рӯзи 1 октябр турнири Bellator 267 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони бебоғ ва дурахшони тоҷик Хуршед Кахоров баромад хоҳад кард. варзигари тоҷик Хуршед Кахоров бо рекорди 7-0 дар қафас бо варзигари бразилӣ Жаир Джуниор бо рекорди 6-2 вохоҳад хӯрд. хотиррасон мекунем ки Хуршед аз 7 ғалабаи худ 6-ро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ба даст овардааст. варзигари тоҷик хеле варзигари дурахшон аст ва ӯ дар яке аз залҳои машҳур дар таги дасти яке аз мураббиҳои машҳури ҷаҳон Ҷон Кавана, яъне мураббии Конор Макгрегор тамрин мекунад. мо ба Хуршед муваффақият ва ғалабаи дурахшон орзумандем. имрӯз ташкилоти UFC рейтинги худро нав карданд ва акнун беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн ё ин ки чӣ хеле ки бисёриҳо мегӯянд беҳтарин ҷангувари панд фур панд Камару Усман шуд. хотиррасон мекунем ки UFC баъди ҳар як турнир рӯзҳои сешанбе рейтинги худро нав мекунанд ва кадом ҷангувар дар рейтинг ба боло мерава ё ин ки ба поён мефарояд, мо танҳо рӯзҳои сешанбе дида метавонем. хотиррасон мекунем ки аллакай чанд сол мешавад ки рақами яки панд фур панд Ҷон Ҷонс аст, аммо вақте ки Ҳабиб Нурмагомедов Ҷастин Гейҷиро шикаст дод, ӯ рақами яки панд фур панд шуд ва баъди оне ки Нурмагомедов карьерашро ба анҷом расон, боз рақами яки панд фур панд Ҷон Ҷонс шуд. акнун чӣ хеле ки мебинем ҷои Ҷон Ҷонсро Камару Усман гирифт. Камару Усман чемпиони UFC дар вазни нимёна, яъне 77 кг буда рекорди 19-1 дорад. Усман дар ташкилоти UFC 11 муҳориба гузаронда дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. Усман дар карьераи профессионалии худ ҳамагӣ як бохт дорад, ки ин кор соли 2013 рух дода буд. акнун Камару Усман муҳорибаи навбатии худро рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 зидди Колби Ковингтон мегузаронад. панҷум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Ислам Махачев баъди қатъ шудани муҳорибааш зидди Рафаэл дос Санос ба ҷангуварони топи вазни худ визов дод. биён суханҳои Махачевро гӯш мекунем. Ҷастин Гейҷи, Дастин Парие, Тони Фергюсон, Бенил Дариуш, Дэн Хукер, Майкл Чендлер ё ин ки Флойд Мейвезер фарқ надорад. рӯзи 3 октябр ма дар Абу-Даби мешавам, навиштааст Махачев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ва Рафаэл дос Санос бояд ки рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 меҷангиданд, аммо дос Санос осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. акнун Ислам берақиб мондааст ва UFC барои ӯ рақиби нав кофта истодаанд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канал обуна шавем, фикр ақидатонро нависед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.